ассалому алайкум дӯстон ва бародарони азиз. ҳозир шумо дар канали Авто ТВ қарор доред бародаро. ҳамаи шуморо хушомаден мегем. Касе ки меҳмонай, касе ки нав омагияи бародаро шуморо хушомаден мегем. шероинар касе ки молу маҳсулот дора, мошин дора, хона, замин, квартира дора, марҳамат дар ҳамин номерои мондагимон занг бизанен. +7 902 517 82 52 имо ватсап ҳастаи шероинар. марҳамат занг бизанен. мо имрӯз баъри шумо якчанд мошинои нав гирифтагием бародаро. бародар биза лайк подписатсияра, дар канал обуна шен, видеоро дар дараҷаи максималӣ поделитса кунен бародарҷоно. качествора баланд мекунем, видеои имрӯзамона тамошо мекунем. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем бародари азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. компания ака Исломҷон дар городи Подольск. рақамҳои +7 990 танҳо ватсапи холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ, ҳам ватсап занг бизанен, регистратсия мекунанд. дани базаш 3 моҳа ҳастай 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад, Савдо ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. марҳамат занг зада бипурсен, ша кортона осон мекунам. мегзарем ба эълони якум. эълони якуми мо Toyota Wish дар ноҳияи Восиай. мошину қадар ки наам нестай, солаш 2010 бародаро. нархша 110,000 сомонӣ меган. бензини холияй. объем моторша бигирем агар 1.8 коробкаш автоматика. дар ҳамин номеро занг бизанен. номерои дастиш охириш 6619, ватсапаш 48 56 ҳастай. ҳолатиш аҷоиботай, мешинӣ ҳай мекунӣ. солона ҳуҷҷат дора, яъне балон нав, краскаш сафед, хирошдагӣ, задагӣ надора, тоза ҳай. хадавои созай, чоткай, алиш намешава гуфтаси бародари мо. мақсад сум дар корай. ина марҳамат касе ки агар ҷойланӣ дошта боша, дар ҳамин номерош занг бизанед. Toyota Wish харо. касе ки мақсад Toyota Wish мегира. инамҷода мондагием. марҳамат ҳавас дошта бошен, зангиш бизанен. ай номи канали мо ҳатман бо шумо дар иншоалло ки ягон суми дига арзон мекунам. мегзарем ба эълони диюми имрӯзамон. эълони диюми мо Opel Astra F. ин мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дора бародаро. солаш 1994. нархша 22000 сомонӣ меган. состояние мошина хитон дидестен. объем моторша бигирем агар 1.6 механикай, танҳо бензин қатъи мақсад. охириш 9471 ватсап дора. балону нав, пешуш 100%, айқафош 60%, хадавош 70%. то моҳи октябри меомадагира ҳуҷҷат дора мошин. ягон ҷош задагӣ пусидагӣ нест. алиш намеша, танҳо сум дар кора. аниқ мақсад занг мизанем, бо чақчақ мекунем. кор дар ватсап. мегзарам ба эълони сеюми имрӯзамон бародарҷоно. эълони сеюми имрӯзаи мо Opel Astra H. солаш 2006. ин мошинча қарор дора дар шаҳри Душанбе, дар раҳи рост гаштагии мақсад. нархша 69000 сомонӣ мега. бензин плюс газай. объем моторша бигирем агар бародарои мо 1.6 коробкаш механика. мошин тозай бадай, состояниш тупча ҳай состояниш. объем моторша бигирем агар 1.6 twin port be vanus elegance fully fly multirule автопилот абагреф сиделни айвагон. мақсад 6 моҳ шит хай кор кадесем еврачорай. эълони чорами имрӯзаи мо Daewoo Tico. солаш 96. намҷа номерош хай охириш 1209 ҳай. ин мошин дар шаҳри Навай. нархша 7500 сомонӣ мега. холи бензинай. кузоваш хеҷибек. объем моторша агар бигирем 08 136000 пробег дора. механикай. 4 балон нав, мотор коробка нав, аккумулятор нав, документ надора. камтарака кузоваш кафидагай мега. мегзарем ба эълони панҷумон. эълони панҷуми мо Daewoo Nexi. солаш 1994. охириш 2573. зангиш бизанем бародарои ма. дар шаҳри Душанбе. нархша 19500 сомонӣ мега.
бензин плюс газай. Кузовиш седан, объем-моторша бигирем агар 1.6. Пробегш 251,000 пробег дора. Механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Свеча нав, провода нав, д амортизатори қафо нав, ходовои нав, номер нав, 1 сола ҳуҷҷат. Утилизация дора, бо сиделниош утилизация дора. Мақсад бародарои ма срочна пул дар кора бо ягон сумаки дига бо мега мақсади гап ки арзон мекунем. Ина касе ки даҳиво харай, касе мақсад даҳиво некси мегира, марҳамат зангш бизана агар ки нархи наво маъқултон шида боша. Аниқ занг бизана ай номи канали мо шумо да иншоалло ки нормални скидка мекунам метатон. Ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем бародарҷонои ма. Lexus ES Series солиш 2007. Мадада комментария нависонан ака гуфт ягон Lexus мон. И гапи шумо ай бародаро. Дар шаҳри Душанбе нархша 110,000 сом мега, холи бензинай. Кузовиш седан, объем моторша бигирем агар 2.5. Пробегш 200,000 пробег дора. Коробкаш автоматикай, Корея вагон мошин. Мақсад мошин навай да. Дидестен хитон мошинча дар шаҳри Душанбе дар раҳи рост гаштагиай, задагӣ харошидагӣ надора, 100% мошин. Мақсад каси намақулай занг бизанед. Ба эълони ҳафтами имрӯзамон мегзарем бародарҷоно. Toyota Mark Zio солиш 2008. ин мошинча қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. Нархша 100,000 сомонӣ мега. Ина агар маъқултон боша зангиш бизанен шероинар. Объем моториш 2.4 автоматикай, газ бензинай, 26-22 ватсап дора ҳамин номеруда. Мошин мотор коробка ходовой 100%, чехол хушрӯзадагӣ, старт-стоп, алиш бо Camry 4, балони нав, хулас без камбуди неки ҳуҷҷатош тамом шудагӣ мега. Ягон одам агар Camry дошта боша, Camry 4 дошта боша, бо мега алишиш мекунем. Мақсад ягон Camry дор боша зангиш бизанем шероина. Toyota Mark Zio номаш. 100,000 сомонӣ нархш. мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯзамон. Эълони ҳаштумон Hyundai Sonata U20. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Солиш 2010. 110,000 сомонӣ мега мошина. Ватсап дора, номерои дастии хачам ҳаст. Сӯзиш бензинай, объем моторша бигирем агар 10. Коробка автоматика, ҳолат 100%, ҳуҷҷат солона, 4 балони 90%, краска 100%, ходовоиш ҳам 100%. мега ки алиш намешава бародар, барое ки мошин вагонай, охи мошини навай. Мақсад сум дар корай мега, ҳамин мошина фурӯхтан дар корай. Касе ки агар желани дора, марҳамат ина зангш бизанен дар номерои охириш 28-25 ватсап дора. Номерои русӣ дастии хичам ҳастай бародарҷоно. 0432. Марҳамат ихтиёр дахтон. мегзарем ба эълони наҳами имрӯзамон. Эълони наҳами имрӯзаи мо электромобилай бародаро. Jack GS4 солиш 2022. Коробкаш автоматика. ин ҳамин номерои охири 6555 да марҳамат зангш бизанен. Мошинча дар шаҳри Душанбе ҳай, нархша 50,000 сомонӣ мега. Кузовиш кроссовер. Пробегш 56,000 пробег дора. Мошини 33 уже ай хичай, мақсад давлатӣ нестай. ай қайди давлатӣ бромагиай бародаро. Марҳамат ина касе ки электромобил гирифтаниай, ина пожалуйста зангш бизанен. иншоалло ки бо ягон суми дига арзонтон мекуна. Электромобил харо, ина марҳамат маъқултон шида боша. ина дарунишам тозаакай, краскаш адуши девунагиай, ягон хеле ҷои задагӣ китидагӣ нақс надора гуфтиам одам. мошин адушай охи, мешини фақат газа, газа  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  газа   газа   газа   газа   газа   газа   газа   газа   газа   газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа  газа
мегзарем ба эълони даҳми имрӯзамон бародарҷоно. эълони даҳми мо хундай HR-V солаш 1999. ин мошин дар шаҳри Душанбе гаштагай, нархша 52 000 сомонӣ меган. Бензин плюс газай, кузовиш кроссовер, пробегаши 123856. Абиё моторша бигирем агар 1.6 коробкаш автоматика шероинар. Солона ҳуҷҷат дора, мошин ягон дард надора. Дигар маълумотош мақсади тариқи телефонӣ. ина дарунша хитом бабинем бародаро, тозаи хушрӯ. ина ай тараф сурат гирифтай бо маъқултон шида боша бародарҷонои ма. марҳамат, айноми канали мо занг бизанед, бо шумода ягон сумми дига арзон карда мета. мегзарем ба эълони 11-ҳаммон. мошини охирона бародаро, газ 21 хидиш, солаш 1960. ин мошин дар шаҳри Душанбе, бензин плюс газай, кузовиш седан, моториш 2.4, коробкаш автоматикай, дар ҳолати беҳтарин қарор дора, фулай, тамоми чизош кор мекуна. нархи арзон мондагем. марҳамат, бо савдо дар пеши мошинай мега. касе ки мақсади газ 21 да ҳавас дора, мақсад тимнид мекуна дар ин шаҳр да мегарден, ин зебогия бародаро. марҳамат, ина зангш бизанен. ай шумо эҳтиромона хоҳиш, бизанен лайка, подписатсияра биҷихен, шероинар зангулара мезанем. видеора чанд қай метонем бародарҷоно, дар дараҷаи максималӣ илтимосаи шумо хоҳиш, поделитса кунен, навори моро қадр кунен бародаро. дастгирии шумо мода дар кора, дастгирии шумо пешравии кори мо ҳай. дар номерои мо занг бизанен, касе ки агар молу маҳсулот дора, мошин дора, хона дора, замин дора. дар аввали видео мондагим бародаро. хона, мошин, замин дошта бошен агар, рекламаш мекунем шероинар.